Падар ёдам нарафтааст меҳрабонӣ, падар ёдам нарафтааст ҳамзабонӣ. Падар, падар мегӯям, садоям ба фазо меравад. Падарҷон, ин қадар пазмонам туро, ин қадар гирёнам, ин қадар ҳарфҳои ногуфта дар дили ман боқӣ мондааст. Вале чӣ чора, ки ҳама меравем ба як ҷо. Падар, ин пазмониро бо дуои хайр мебарорам, вале ин сабр барои ман хеле мушкил аст, сабре ки охир надорад. Падарҷон, равонат шод буд, ҷоят маконаш биҳишт бошад, ҷои тамоми падарони рафта биҳишт бошад. Дӯстони азиз, хоби хуш. Падар ёдам нарафтааст меҳрабонӣ, падар ёдам нарафтааст ҳамзабонӣ. Падар аз вақти рафтӣ ман шикастам, падар ҳарфи ман аст ҳарфи ҷавонӣ. Падар аз вақти рафтӣ ман шикастам, падар ҳарфи ман аст ҳарфи ҷавонӣ. Падар пуштам шикаст аз рафтани ту, падар шодӣ тамом шуд дар ғами ту. Падар пуштам шикаст аз рафтани ту, падар шодӣ тамом шуд дар ғами ту. Падаронам ҳарфот куҷо рафт? Ҳама рафтанд баъд аз рафтани ту.